ассалому алайкум бинандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиллиёти ахбор. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади иштирок дар чорабиниҳо ҷиҳати таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид ва мулоқот бо раҳбарони ниҳоду созмонҳои байналмилалӣ дар шаҳри Ню-Йорки, Штатҳои Муттаҳидаи Амрико қарор доранд. 21 май раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти иҷлоси 79-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид Филемон Янг мулоқот намуданд. зимни мулоқот маҷмӯи масъалаҳои ҳамкории ҷумҳурии тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он баррасӣ гардид. 21 май раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону созмони милали муттаҳид мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ёдовар мешавем ки мулоқот дар ҳошияи таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол дар қароргоҳи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорки, Штатҳои Муттаҳидаи Амрико баргузор гардид. 21 май раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими ифтитоҳии намоишгоҳи рақамӣ таҳти унвони риштаҳои анъанаҳо ҷашни мероси фарҳангии тоҷикистон, ки дар намоишгоҳи маъруфи Артекхауси шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ намуданд. намоишгоҳи мазкур дар шакли лоиҳаи интерактивӣ ҷиҳати муаррифии мероси фарҳангии кишвар омода карда шудааст. 21 май дар саросари ҷаҳон ҳафтаи байналмилалии футбол оғоз гардид, ки он то 25 май идома меёбад. гузориши хабарнигорони мо. футбол аз ҷумлаи маъмултарин намудҳои варзиш замина мегузорад. бо назардошти ин муҳимият дар марказӣ президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол, федератсияи байналмилалии футбол эълон намуд, ки аз 21 то 25 май соли 2025 чорабиниҳои ҳафтаи ҷаҳонии футбол ба таври густурда дар саросари ҷаҳон доир карда мешаванд. дар заминаи ин тадбир дар ҷумҳурии тоҷикистон низ баргузории чорабиниҳои мухталифи варзишӣ роҳандозӣ шудааст. сар аз 19 май фестивали футбол дар мамлакат оғоз гардида, дигар мусобиқаҳо оид ба ин намуди варзиш байни вазорату кумита ва идораву муассисаҳо идома доранд. футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар қаламрави Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, байни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти хос касб кардааст. давоми 2 соли пешравиҳо дар футболи тоҷик шуда буд, ки онҳо барои ба қадамҳои устувор ба пеш рафтан як таҳкурсӣ хуб гузоштанд ва мо мебинем ҳар рӯза дар Тоҷикистон, дар Душанбе, дар дигар ноҳияҳо, минтақаҳо дастаҳои нав пайдо мешаванд. ҷавонон зиёдтар ба футбол машғуланд. дар деҳот ҳам футбол пешрафта истодааст ва ин барои пешрафти футбол қадами устувор шуда истодааст. барои рушди ин намуди варзиш дар ҷумҳурӣ шароиту имконоти муосир фароҳам оварда шуда, варзишгарон таҳти ғамхории ҳамешагии давлату ҳукумати мамлакат қарор доранд. бояд гуфт, ки таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон, хусусан футболбозон, дар маркази таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе, президенти федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. дар ҳошияи баргузории рӯзи ҷаҳонии футбол 25 май дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори федератсияи футболи Тоҷикистон баргузории фестивали футбол ба нақша гирифта шудааст, ки дар он футболбозон, собиқадорони футбол ва доираи васеъи ҳаводорони ин намуди варзиш иштирок менамоянд. ба муносибати рӯзи умумии ҷаҳонии футбол рӯзи 25 дар саросари ҷумҳурӣ якчанд маъракаҳои бисёр боҳашамат мегузаранд. аз он ҷумла рӯзи 25 дар варзишгоҳи марказии Тоҷикистон, рӯзи 25 фестивали бисёр калон боҳашамат бо иштироки кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ шуда мегузаранд. баъдтар бегоҳ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозии суперҷоми Тоҷикистон бо иштироки дастаи Истиқлол ва дастаи Регар Тадаст шуда мегузарад. рӯзи 22 бозии байни тимҳои собиқадорони футболи Русия ва собиқадорони футболи Тоҷикистон шуда мегузарад. бозии бисёр ҷолиб хоҳад гузашт. солҳои охир футболбозони тоҷик дар бонуфӯзтарин мусобиқаҳо иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. ин ҳама дастовардҳо ба рушди ҳамаҷонибаи соҳаи варзиш, алалхусус футбол, замина гузошта таҳкими дӯстӣ байни ҷавононро
таъмин менамояд. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳру ноҳияи мамлакат мусобиқаҳои варзишӣ оид ба футбол идома дорад. Дар шаҳри Кӯлоб ба ин муносибат фестивали футбол доир гардид. гузориши ҳамкорони мо. با تشبوس پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه قبول نمود که روز 25 می روز جهانی فوتبال اعلام شده است. با این مناسبت تا چند روز می شود که در شهر و ناحیه‌های مملکت سلسله چورابینی‌های گوناگون در سطح بلند برگزار گردیده شده است. فضای خوب چورابینی در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب نیز بیشک از سطح بلند دایر گردیدن مقام منزلت بلند پیدا کردن این نوع ورزش یعنی فوتبال را گواهی می‌دهد. در این تدبیر ورزشی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی بخش کار با جوانان و ورزش کارمندان کسب و کار گوناگون اینچنین دسته‌های فوتبال بازان خردسال که در مؤسسه‌های دولتی مکتب ورزشی شهر کلوب و مشق و تمرین مشغولند اشتراک کردند. در قسمت تنتنوی فستیوال خاطررسان کرده شد. این پیک که با ابتکار به واسطه پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی پدید آمده است. روحیه کودکان و نورسان و هواداران و علاقمندان ورزش را بلند برداشته برای هرچی بیشتر جلب نمودن قشرهای گوناگون جامعه به این نمود ورزش اهمیت خاص دارد. از جانب جامعه جهانی یکدلانه پذیرفتن این اقدام مایه افتخار و سرفرازی تاجیک و تاجیکستانی معنی داد کرده شد. در این راستا جهت بهتر و خوبتر گردیدن وضع اینفراساختور ساحه ورزش در شهر و دیهات کلوب توجه خاصه روانه می‌گردد. با ذکر این نقطه‌ها از نسل آینده‌ساز کشور و ورزشکاران دعوت به عمل آورده شد که از چنین امکانیت‌های فراهم گردیده وسیع استفاده نمایند تا این نمودی ورزش در جمهوری رشد همه‌جانبه پیدا نماید. برگزاری این گونه چورابینی‌ها برای بالا برداشتن حواس نورسان و کودکان و اینچنین جلب بیشتری آنها به این رشته ورزش میباشد. واقعا هم امروز با دستگیری‌های پیوسته پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی ساحه ورزش به خصوص فوتبال رشد و نمو یافته در تمام تشکیلات و مؤسسه‌های جمهوری تاجیکستان مسابقه‌های گوناگون ورزشی برگزار گردیده شدند که این روند در سالمی جامعه به منفعت ارزیابی کرده می شود. در قسمت نهایی چورابینی دسته‌های فوتبال بازان خردسال شهر و دیهات کلوب با تحفه‌ها قدرشناسی کرده شدند. انورشاه سیدعلی زاده، ایرج قربانعلی، شهر کلوب، اخبار. рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи данғара низ бо шукӯҳ истиқбол мегардад. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ин сана мусобиқаҳои варзишӣ оид ба футбол байни кормандони касбу кори гуногун ва фестивали футбол дар ноҳияи данғара ҷараён дорад. гузориши ҳамкорони мо. сокинони ноҳияи данғара чун қишри фаъоли ҷомеаи мамлакат дар фазои сулҳу суботи сартосарии ҷумҳуриямон бо маърифату ҷаҳонбинӣ ва кору пайкори худ рӯзи ҷаҳонии футболро аз роҳпаймоӣ оғоз намуданд. дар ин роҳпаймоӣ осоишта шумораи зиёди сокинон кормандони ташкилоту муассиса донишҷӯёни донишгоҳу коллеҷҳо ва муассилини муассисаҳои таълимии ноҳия бо шиору парчам ҷониби макони баргузории чорабинӣ раҳсипор шуданд. мавриди зикр аст ки ҷонибдорӣ ёфтани ташаббуси президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ва қабули қадномаи махсус аз тарафи созмони милали муттаҳид ҷиҳати эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футбол далели эътирофи ташаббусҳои навбатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои умумибашарӣ маҳсуб меёбад ки имсол соли дуюми таҷлили бошукӯҳи ин сана дар сатҳи ҷаҳон мебошад. қисмати асосии чорабинӣ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар варзишгоҳи марказии ноҳия бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар баромади худ иброз доштанд ки ташаббуси ҷониби тоҷикистон дар шахсияти президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ оид ба эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол хеле муҳим ва саривақтӣ мебошад. ин ташаббус ба рушди соҳаи варзиш ва таҳкими муносибатҳои дӯстона инчунин дар муттаҳид намудани ҷомеаи ҷавонони ҷаҳон нақши муҳим дорад. сипас миёни дастаҳои намунавии футболбозони ноҳия як бозии дӯстонаи шавқовар сурат гирифт.
футбол бозии маъмул ва дӯстдоштатарини оммаи васеъ буда механизми муҳим баҳри инкишофи ҷисмониву маънавӣ ва тарбияи шахс хусусан миёни наврасон ва ҷавонон инчунин ҷалби аҳолӣ ба тарбияи ҷисмонӣ ба шумор меравад. дар ноҳияи данғара баҳри рушди ин бозии ҷаҳонӣ ҳама шароитҳо муҳайё мебошад. мавҷуд будани варзишгоҳи марказӣ бо 10 000 ҷойнишаст, як варзишгоҳ дар деҳоти пушинг бо 2500 ҷойнишаст, як варзишгоҳ дар ҷамъати деҳоти ба номи исматшариф бо 2500 ҷойнишаст ва 116 адад майдончаҳои варзишӣ. далели ин гуфтаҳост. дар охири чорабинӣ бо шукӯҳ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол аҳли фарҳанги ноҳия бо суруду рақсҳои дилнишин хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. салоиддини неъмат, завқибек абдураҳмон, ноҳияи данғара, ахбор. дар ҳоҷияи таъҷилӣ аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав фестивали бозиҳои миллии варзишӣ баргузор гардид. дар доираи таҷлил аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои моҳвораи ҷавонон дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи носирҷон маъсумии ноҳияи шаҳри нав фестивали бозиҳои миллии варзишӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ аз ҷониби варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия намудҳои гуногуни бозиҳои миллии варзишӣ иҷро карда шуд. гуфта шуд ки баргузории фестивали бозиҳои миллии варзишӣ худшиносии насли ояндасози кишварро таҳким бахшида дӯстиву рафоқатро дар байни онҳо қавӣ мегардонад. ҳамзамон ба эҳё ва рушди намудҳои гуногуни варзиш мусоидат карда ҷавононро атрофи арзишҳои умумимиллӣ муттаҳид месозад. дар доираи баргузории чорабинии мазкур мусобиқаҳо байни варзишгарони ноҳия аз намудҳои гӯштини миллӣ, шоҳмот, тенниси рӯи миз ва кикбоксинг роҳандозӣ гардида ғолибон бо медалу диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. бозиҳои миллии варзишӣ бо мақсади эҳё намудани намудҳои варзиши миллие ки дар байни мардум маъмул буданд ва имрӯз бо асолати баъзе аз масъалаҳо аз байн рафтанд ва дар баробари он аз ҷониби бахш бахшида ба моҳвораи ҷавонон мусобиқаи варзишии гӯштини миллӣ, тенниси рӯи миз, шоҳмот ва мусобиқаи варзиши кикбоксинг баргузор гардид ки дар ин чорабиниҳо зиёда аз 500 нафар наврасон, ҷавонон ва калонсолон фаро гирифта шуданд. маврид ба зикр аст ки ҷиҳати тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш ҳоло дар ноҳияи шаҳри нав 3 варзишгоҳ, 2 мактаби варзишӣ, 8 майдончаи варзишии болопӯшида ва 36 адад майдончаҳои хурд дар назди муассисаҳои таълимию маҳаллаҳои аҳолинишин фаъолият менамоянд ки ҳамарӯза наврасону ҷавонон аз онҳо истифода мебаранд. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тадбирҳои ободонии имрӯзҳо дар шаҳри бохтар низ ба таври назаррас мушоҳида мегардад. истиқлолияти давлатии падидаи сиёсӣ дар таърихи навини халқи тоҷик маҳсуб шуда оғози эҳёи нави ин миллати тамаддунсоз ва рушду пешрафти миллати ободгару созандаи аҷдоди мо ба шумор меравад. мувофиқи иттилои масъулин дар раванди тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри бохтар дар баробари маблағҳои буҷетиву барномаҳои давлатӣ ҳамзамон соҳибкорони маҳаллӣ ва сокинони шаҳр ҳиссаи арзанда мегузоранд. дар асоси нақша чорабинӣ то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 300 адад бинои иншоотҳо бояд мавриди истифода қарор дода шаванд ва ачхеле ки ба ҳамагон маълум аст нақшаи генералии шаҳри бохтар ки 3 декабри соли 2011 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рақами 560 тасдиқ шудааст. ҳамаи бинои иншоотҳое ки имрӯз дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолият бояд мавриди истифода қарор дода шуданд дар доира дар мувофиқа бо нақшаи генералӣ амалӣ карда мешавад. маҳз ана ҳамин иқдомҳои созанда буд ки шаҳри бохтар имрӯзҳо ба як шаҳри муосир дорои имкониятҳои кору зиндагӣ ва сайру сайёҳати на танҳо сокинон балки макони дилнишин барои сайёҳони хориҷӣ гаштааст. акнун дар марҳилаи нави ободониҳо бахшида ба ҷашнҳои дар пеш истода тибқи нақшаи омодагардидаи генералии шаҳри бохтар бо назардошти талаботи замон ва татбиқи барномаҳои давлатӣ ки фарогири ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ мебошад дар шаҳр бунёди биноҳои истиқоматӣ бо тарҳ ва намои муосири шаҳрсозӣ, бунёди роҳу пулҳо, боғҳои фарҳангу фароғатӣ, инчунин фароҳамнамоии шароиту имконот баҳри сокинон аз ҳадафҳои кунунии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри бохтар ба шумор меравад.
و امروز امکانیت ها در حقیقت خیلی زیاد است. ما مسئولین ساحه در همکاری با صاحب کنان بهر باز هم آباد زیبا گرداندن مرکز شهر همکاری را برآمدیم و هنگام ساختمان بنای انشاءات ها البته طلبات های معماری شهرسازی حتما از فرمایشگران ساختمان و صفت کارهای ساختمان قطعا طلب کردیم، چون که عامل اساسی مستحکمی این بناها صفت کارهای ساختمان و مسائلی که در ساختمان استفاده می شوند. در برابر بنیاد انشاءات‌های تعییناتشان گوناگون که در شهر بنیاد شده است، شبانگاه کوچه و خیابان‌ها با روشننمایی و گلگشت و فواره‌های جالب و دیدنی به استراحت کنندگان روح و الهام تازه می‌بخشد. بخصوص شامگاهان ساکنان از چنین امکانیت بیشتر استفاده می‌نمایند. این هم البته در زمینه امکانات فراخ کار و فعالیت از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر باختر فراهم آورده شده است. آموزگاری کسبی پرشرف می باشد. تنها شخصی از عهده این رسالت پر افتخار می باید که دانش و تجربه غنی و مسئولیت خاص داشته باشد. گزارش از شهر پنجکن. عبدالسلام غفورов омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 ба номи субҳон атоблоеви деҳаи шашқади ҷамъияти деҳоти рӯдакии шаҳри панҷакен буда зиёда аз ним аср аст ки ба шогирдон аз фани химия ва биология дарс мегӯяд. ӯ дар тӯли фаъолияташ садҳо шогирдро барои иштирок дар ин ё он озмуну олимпиадаҳо ташвиқ намуда даҳҳо нафари онҳоро худаш омода намудааст. ҳоло шогирдони ӯ дар тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат фаъолияти босамар намуда истодаанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 айни ҳол 316 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд ки ба онҳо 22 нафар омӯзгор дарс медиҳанд. муассисаи мазкур гарчанде аз мактабҳои дурдасти шаҳри панҷакен ба ҳисоб равад ҳам дар он айни ҳол шароити хуби илмомӯзӣ муҳайё буда омӯзгорони бо таҷриба фаъолият мекунанд ва маҳорату малака ва дониши худро барои баланд бардоштани хониши хонандагон сарф мекунанд. ҳамчунин тибқи нақша синфхонаҳои фании ин муассиса бо аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 41 ба номи субҳони атобулло соли 1972 таъсис ёфтааст. то ин замон кору фаъолият мекунад. 316 хонанда дорад. 22 омӯзгор ба онҳо дарс мегузаранд. байни ин омӯзгорот омӯзгори собиқадор, омӯзгори пуртаҷриба ғафуров абдусалом мебошанд ки аз фанни химия биология дарс мегузаранд. ман худам ҳамчун шогирди кас мебошам. вақте ки ин кас дарс мегузарам, дарс хеле шавқовар мегузарад. хиёл мекунем ки дарси ин кас ба аз дарси ин кас берун нашавӣ. ҳамин хеле шавқовар мегузарад дарсашон. мо ифтихор мекунем ки хеле шахсиятҳои пуртаҷриба кордом дорем. عبدالسلام غفورov соли 1974 донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон ба номи садриддин айниро бо баҳои аъло хатм намуда. инак 51 сол аст ки ба хонандагон дарс мегӯяд ва бо меҳнати омӯзгорӣ 8 фарзандро калон ва ба роҳи зиндагии мустақилона гусел намудааст. воқеан омӯзгорӣ касби пуршараф, масъулиятнок ва зарурии ҷомеа мебошад, зеро агар инсоният бо ақлу заковат ва заҳмати худ табиатро тағйир диҳад, муаллим бо донишу маҳорати волои хеш табиати худи инсонро ташаккул медиҳад. استاد مهربان غفورov عبدالسلام یکی از کادرهای بهترینی مؤسسه میانی رقمی 41 دهی ششقد می باشند. ما سالهای طولانی با همراه استاد در یک جا کار کردیم. معلم یکی از استادان خاکسار مهربان بوده، خیلی درس‌های شوق‌آور می‌گذارند. شاگردان غفورov عبدالسلام در این زمان در تمام ساحه‌های خارجی خلق کار کرده شدند. غفورov عبدالسلام شخص خاکسار، مهربان و دانشمند بوده در تمام کارهای جمعیتی آبادی دیه فعالانه اشتراک می‌کنند. پس از ختم دانشگاه با راهخط وزارت معارف جمهوری به ناحیه خمسنگی به کار رفتند. در آنجا 3 سال کار کرده. پس از آن باز برگشته به دیار آمدند. غفورov عبدالسلام 10 سال سرور همین مؤسسه بودند. در دوره کارشان چقدر در محله، در دیه، در مکتب آبادی کردند. حالا شاگردان غفورov نامزد فن، دکتر، عالم می باشند.
معلم عبدالسلام برای شبخوابه گذراندن درس‌های خود از اصول‌های گوناگون استفاده می‌برد و این است که مشغولیت‌های گذرانده‌اش به طور ضروری به خاطره شاگردان جای می‌گیرند. زحمت‌های چندین ساله این آموزگار در راه تعلیم و تربیت شاگردان با ده‌ها سپاسنامه و افتخارنامه و دیگر تحفه‌ها قدردانی شده. او همچنین سال 2000 با نشان سرسینگی اعلاچی معارف و علم تاجیکستان سرفراز گردیده است. امروزها باشد برای اشتراک در دور شهری آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت شاگردان را آماده نموده ایستاده است و باوری دارد که شاگردانش در این و دیگر دورها اشتراک و سزاوار جایهای نمایان می‌گردند. دلیری بازار، زرهون نعمت الله، شهر پنجکند، اخبار. در دانشکده بین المللی لیوکانتی دانشگاه بین المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان پنجمین آزمون جمهوریوی دانشجویان مؤسسه تحصیلات عالی کسبی جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханрониҳои хеш пайваста ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи беандоза зоҳир намуда доимо таъкид менамоянд ки раванди назорати аз худкунии донишҳои муосир пурзур карда шуда ҷавонон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ ҳарчи бештар ҷалб карда шаванд. дар ҳамин замина соли панҷум аст ки раёсати донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистонро вобаста ба фанҳои математика, технологияҳои иттилоотӣ, химия, физика ва география барои дарёфти ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон баргузор менамояд. ин навбат озмуни мазкур дар донишкадаи байналмилалии леваканд бо иштироки донишҷӯёни 44 муассисаи таҳсилоти олии касбии мамлакат баргузор гардид ки донишҷӯён аз рӯи 5 фан математика, физика, химия, технологияҳои иттилоотӣ ва география байни ҳам сабқат намуданд. بواسطه با تشبث سیاست معارف پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری توجیکستان محترم امامعلی رحمان و اعلام گردیدن سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف در دانشکده بین‌المللی لیوکانتی دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان پنجمین آزمون جمهوریوی برای دریافت جام ریاست دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری جمهوری تاجیکستان برگزار گردیده ایستاده است. در آزمون مذکور زیاده از 500 دانشجویان از تمام مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی حدود جمهوری اشتراک می‌نمایند. البته که برگزاری چنین آزمون‌ها در بلند برداشتن سطح دانش و ملکه دانشجویان سطح جهانبینی آنها نقش کلیدی می‌گذارد. мавриди зикр аст ки дар донишкадаи мазкур барои баргузории чунин озмунҳои сатҳи баланд шароити созгор фароҳам буда донишҷӯён дар фазои ором ва синфхонаҳои ҷавобгӯ ба талабот дар озмуни имрӯза бо қаноатмандӣ аз ғамхориву дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоста пешвои муаззами миллат иштирок намуданд. сараввал миннатдорӣ худро ба созгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон چنین دانشکده ها در منطقه ها بنیاد نموده ما میتوانیم یعنی تحصیل خود را ادامه دهیم و امروز ما در یکی از دانشکده های بین المللی لیوکانت اشتراک میکنیم. زیاده از 500 نفر دانشجویان از تمام منطقه ها در امین آزمون اشتراک میکنند. ما از مؤسسه دولتی تعلیمی دانشگاه دولتی خوجند و در این آزمون شرکت ورزیده ایستادیم. ما امیدوار هستیم که دانش خود را صیقل داده در این آزمون جایهای نمایان را سزاوار گردیم. бо мақсади таъмини шаффофият дар ҷамъбасти корҳои озмунии донишҷӯён ҳайати коршиносони касбӣ ҷалб гардиданд ки бо донишу таҷрибаи худ натиҷаҳои озмунро баҳогузорӣ намуданд. зикр шуд ки баргузории озмуни имрӯза низ ҳамчун ҷузъи ҷудонашавандаи сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва идомаи пайгиронаи татбиқи амалии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта ин иқдом ба рушди нерӯи зеҳнӣ такмили маҳорат ва ташаккули тафаккури илмии ҷавонон равона шудааст ки шароити мусоидро барои дарёфт ва ҳавасмандгардонии истеъдодҳои ҷавон фароҳам меорад. дар натиҷа аз фанҳои болозикр нафароне ки соҳиби ҷоми раёсати донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон гардиданд 5000 сомонӣ, ба ғолибони ҷойҳои дуюм 3000 сомонӣ ва ба ҷойҳои сеюм ба маблағи 1000 сомонӣ қадрдонӣ карда шуданд. Самандаршоев Искандари Саид, шаҳри Леваканд, Ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи тиллиётии ахбор. хайр саломат бошед.